дуруд дӯстони азиз, мухлисони телевизиони варзиш, тантанаи ҷашни наврӯз дар сартосари кишвари мо бомаром идома дорад ва имрӯз қалби тоҷикистон, шаҳри душанбе ки моломоли меҳмонон аз тамоми хориҷи кишвар ҳастанд, аз мамлакатҳои ҳатто аврупову аз мамлакатҳои осиёи миёнаву аз мамлакатҳои дигари осиё ба мамлакати мо хеле сайёҳони зиёд ташриф овардаанд, моломоли меҳмонон аст ва имрӯз наврӯзгоҳи шаҳри душанбе яке аз варзишҳои суннатии миллии тоҷикӣ мусобиқаи аспдавониро пос доштааст ва мусобиқаи байналмилалӣ ба хотири ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар наврӯзгоҳи шаҳри душанбе барпо мегардад. хуб, бояд бигӯем ки ин мусобиқа бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, таваҷҷӯҳи хусаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва дар ҳамкорӣ бо Федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. Чӣ гуна ки мебинед ки минбари наврӯзгоҳи шаҳри душанбе моломоли мухлисон аст ва имрӯз беҳтарин чобуксаворон ва беҳтарин зоти аспҳо мавриди рақобатҳо қарор дода мешаванд. хуб, дар се синну соли аспҳо, яъне аспҳои 2 сола, 3 сола ва 4 сола ва аз он боло дар он ҷо ҳаққи иштирок кардан доранд ва зотҳои омехта, зоти аспи тоҷикӣ, зоти аспи англисӣ ва зоти аспи қадимаи тоҷикӣ ахалтекинӣ ки дар нигоштаҳои бузургонамон ин намуди асп, яъне ки ин зоти асп, аспи ахалтекинӣ мегӯянд решаи тоҷикӣ дорад, мавриди рақобат қарор мегиранд. хуб, масофаҳо дӯстони азиз, масофаи 1000 метр, 1400 метр, 1800 метр ва 2400 метру 1200 метр аст ки дар ин ҷо аспҳо миёни худ рақобат мекунанд. хуб, пойгаи якум дӯстони азиз 6 иштирокчӣ дорад. аспҳо бо тахаллусҳои муиза, мубориз, тумарис, мағриба, роҳрав, гардироб ки ғайри аспи муиза ҳамаш аспи зоти англисӣ ҳастанд, мавриди рақобат қарор мегиранд. хуб, рақобати аввал дӯстони азиз дар масофаи 1000 метр сурат мегирад. синну соли асп, яъне ки миёни аспҳои 2 сола аст. хуб, ҳамаи аспҳо ғайри аспҳои роҳра ва гардироб қариб аспҳои модина ҳастанд ва акнун шурӯъ мешавад дӯстони азиз рақобати аввал дар масофаи 1000 метр. аспҳои муиза, тумариз ва мағриба миёни худ рақобат карда истоданд. ба мавқеи аввал чӣ гунае ки мебинед, аспи ҷаран, яъне ки аспи муиза ҳаракат карда истодааст. баъди ӯ бошад дӯстони азиз аспи рақами 4 ки Ёрмат Очилов онро меронад бо тахаллуси мағриба. аспи туруқ аст, зоти аспи англисӣ ки дар давидан хеле моҳир аст, ҳаракат карда истодааст. вале муиза пешсафиро аз даст намедиҳад дӯстони азиз. аспи ҷаран, зоти аспи тоҷикӣ ва пойгаи аввал дӯстони азиз бо масофаи хеле баланд ба марра наздик мешавад. аспи муиза, чобуксавор Меҳроб Шамшаров ва марраро мегузарад дӯстони азиз ва пойгаи аввал насиби зоти аспи тоҷикӣ, насиби муиза ки аспи модина аст ва онро Меҳроб Шамшаров чобуксаворӣ кард. зоти аспи тоҷикӣ аст, гуфтем дӯстони азиз, соҳиби асп Баҳром Баҳромов ки дар фазои аспбозии тоҷик бонгу номи алоҳида дорад бо парвариши аспҳои беҳтарин. Баҳром Баҳромов ва имрӯз пойгаи аввалро маҳз аспи Баҳром Баҳромов бо ғолибият оғоз мекунад. ҳанӯз аз оғози рақобат муиза пешсафиро аз даст намедод ва мағрибаро бубинед ки чӣ гуна баъди ӯ дар мавқеи дуюм ҳаракат мекард ва ногаҳон аз ӯ билохира аспи тумарис, аспи туруқ, зоти аспи англисӣ аз мағриба гузариш кард ва мавқеи дуюмро баъди муиза ишғол намуд. хуб, Меҳроб Шамшаров дӯстони азиз чобуксавор бо аспи муиза мавқеи аввалро ишғол мекунанд. ана ҳамин аспи зоти тоза тоҷикӣ аст ва чӣ гунае ки медонед бо васфи аспи зоти тоҷикӣ аллакай мардуми тоҷик бояд ошно бошанд. пурқувват буда, қадду басташ зебост, чашмони калон дорад, гардани дароз,
синаи фарох, пойҳои дарози сермушак ва қадаш аслан дар сомонаҳои маълумотӣ 1.56 ва 1.57 аст. дӯстони азиз, хуб, барои сарфароз гардидан бо медалу ифтихорнамоҳо ва ҷоизаҳои чемпионӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Раҳимзода Толиб Карим ба назди ғолибон меояд. дӯстони азиз, мавқеи сеюмро Очилов Ёрмат ишғол кардааст ва мавқеи дуюмро Муҳиддин Суяров намояндаи мамлакати Узбекистон аз клуби варзиши Аспии Алюр мавқеи дуюмро ишғол мекунад. дӯстони азиз, намояндаи Узбекистон Муҳиддин Суяров бо аспи Тумарис, аспи модина буда, бо ҳамон ранги машҳури туруқ маъмул аст. зоти аспи англисӣ имрӯз дар ҳузури ан ҳамин меҳмонони гиромӣ мавқеи дуюмро ишғол мекунад ва хурсандиовар ашон аст ки рақобатҳо бо ғолибияти зоти аспи тоҷикӣ шурӯъ гардид. дӯстони азиз, асп бо номи Муиза, аспи модина, рангаш ҷеран, яъне ки ранги сурхе ки ҳамон сари асп ранги сафед дорад. инро боз дар забони аспбозон, дар забони маҳаллӣ қашқа ҳам мегӯянд зоти аспи ҷеранро. зоти аспи тоҷикӣ буд, дӯстони азиз, ки онро Меҳроб Шамшаров чобуксаворӣ мекард ва мавқеи аввалро бо нишон додани рекорди 1:07 дақиқа ба мара расид. хуб, пойгаи дуюм, дӯстони азиз, шурӯъ мешавад дар ҳамин масофаи 1000 метр миёни аспҳои зоти тоҷикие ки синашон 2 сола аст. онҷо зоти аспҳои омехта буд ва инҷо фақат зоти аспҳои тоҷикӣ миёни худ рақобат карда истоданд. аспҳои Тулпо, Кобра ва аспи Гафранҷ, ин се асп мавқеъҳои аввалро миёни худ зуд тақсим карда истоданд ва чӣ гуна як мебинед, аспи Кобра пешсафи ин рақобат аст ки онро Қандил Раҳмонов чобуксаворӣ мекунад. баъди ӯ бошад бо фосилаи андаке дуртар аспи Тулпо ҳаракат карда истодааст. баъдан аспи Гафранҷро мебинем ки баъди 2 аспи аввал дар мавқеи сеюм ҳаракат карда истодааст, вале бубинед ки аспи Зазаро мегузарад. аспи Гафранҷ ва аспи Кобра ҳоло ҳам пешсаф аст. ба мара наздик мешавад аспи Кобра. аспи ҷерон, вале бубинед ки чӣ гуна суръат касб мекунад аспи Тулпо. аспи Саманд таҳти рақами 2 дар як фурсати хеле кӯтоҳ пешсафиро моли худ мекунад ва ғолиб мешавад. аспи Кобра аз миёнаи мара, аз миёнаи майдон пешсафиро ихтиёр дошт, вале бубинед ки дар як фурсати хеле кӯтоҳ аспи Тулпо, аспи Саманд ки онро Муҳаммад Саидов чобуксаворӣ мекард, зуд аз аспи Тулпо мегузарад ва мавқеи аввалро моли худ мегардонад. муборакбод мегӯем боз ҳам Тулпоро. зоти аспи тоҷикӣ аст ва ҳамаи аспоне ки дар ин ҷо буданд зотҳои аспҳои тоҷикӣ буданд ва бубинед ки чӣ гуна дар аввали рақобат аспи Заза сараввал пешсаф буд ва якбора зуд пешсафиро аспи Кобра соҳиб мешавад бо чобуксавории Қандил Ҷураев ва дар ан ҳамин як фурсати хеле кам зуд аспи Тулпо мавқеи аввалро ишғол мекунад. суръати хеле баланд касб кард аспи Саманд бо тахаллуси Тулпо ки билохира Муҳаммад Саидов дасти худро боло бардошту ишораи ғолибият кард. хуб, миёни аспҳои зоти тоҷикии синашон 2 сола дар масофаи 1000 метр акнун ғолибон инҳо ҳастанд. дӯстони азиз, аспи Тулпо, тахаллуси асп Тулпо аст. аспи Саманд, зоти аспи тоҷикӣ, соҳиби асп Маҳмадӣ Ҳакимов аст ки аспҳои беҳтаринро ҳамавақт ба рақобатҳо мепардозад ва онро Муҳаммад Саидов
чобуксаворӣ мекард. дар мавқеи дуюм аспи кобра аст, аспи нарина ранги ҷеран, зоти аспи тоҷикӣ, соҳиби асп бошад талабшоҳ салоҳиддинзода ва онро қандил раҳмонов чобуксаворӣ мекард ва мавқеи сеюмро бошад бо аспи гафранҷ аз миёни аспҳои турук ки онро хоҷагии мири ховалинг ба ин ҷо овардааст, зуҳуршоҳ азизов чобуксаворӣ мекард. ва боз ҳам дӯстони азиз, раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи ҷумҳурии тоҷикистон суҳроб рамазонзода ба ғолибон ҷоизаҳои чемпионӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим мекунад. барои мавқеи аввал дӯстони азиз 10,000 сомонӣ ва барои мавқеи дуюм 7,000 сомонӣ ва барои мавқеи сеюм дӯстони азиз дар ин мусобиқа 5,000 сомонӣ пешбинӣ шудааст. муборакбод мегӯям ба аспи тулпо, аспи кобра ва аспи гафранҷ ки мавқеъҳои ифтихориро моли худ карданд. хуб, акнун рақобатҳо боз дар масофаи 1400 метр шурӯъ мешавад. дӯстони азиз, байни аспҳои зоти англисӣ ки синашон 3 сола аст. 6 иштирокчӣ лақабҳои аспҳои бурак, бусифал, марҳабо, зулайхо, лаззал ва лейла ки ҳамаги зотҳои чӣ гунае ки дар боло гуфтем зотҳои аспҳои англисӣ ҳастанд ки 2 сола ҳастанд ва ҳамчунин дар ин баробар аспҳо омода ҳастанд. дӯстони азиз, зоти аспҳои англисӣ ки дар мусобиқаҳои чобуксаворӣ ё худ аспдавонӣ дӯстони азиз дар ҷаҳон хеле маъмулу машҳур ҳастанд ва ин аспҳо ҳатто рекорд гузоштанд. соли 1945 69,62 километр сония ки дар 1 соат ҳаракат мекард зоти аспи англисӣ. хуб, аз ҳама зоти аспи чолоктарин дар таърихи мусобиқаи аспдавонӣ зоти аспҳои англисӣ аст ва акнун таваҷҷӯҳ ба рақобати зоти аспҳои англисӣ. дӯстони азиз, пешсафиро боз ҳам аспи бо номи бурак, аспи ҷеран ки зоти аспи англисӣ аст ва онро саидқодир аминҷон пешсафиро аз даст намедиҳад ва бо ӯ рақобат мекунад асп бо номи марҳабо, аспи турук, асп аз миёни аспҳои аъзамхон алиев. вале дӯстони азиз, бурак пешсафиро аз даст намедиҳад, ҳарчанд аспи марҳабо бо ӯ рақобати хеле арзанда нишон медиҳад ва бубинед ки чӣ гуна аз ӯ гузариш мекунад дар миёнаи роҳрав. феълан акнун аспи марҳабо, агар хато накунам, пешсафиро моли худ кардааст. аспи марҳабо ва бо фосилаи хеле зиёд рақибони худро пушти худ мегузорад. аспи марҳабо зоти аспи англисӣ модина аст ва чӣ гунае ки гуфтем асп миёни 3 солаҳо, аспҳое ки соли таваллудатшон 2022 ҳастанд ва ҳамоно марҳабо дӯстони азиз пешсафиро аз даст намедиҳад ва аспи марҳабо زیرا بانوانی در نوروزگاه بودن از او بسیار استقبال سخت کرده بودند. шукрулло усмонов аст бо номи марҳабо. мавқеи аввалро моли худ мекунад. اسب با نام مرحبا سرول اسبی برک پشتفی این رقابت ها بود تحت رقم 1 اسبی نرینه جران از ذات اسبای انگلیسی که صاحب اسب سید میر سید علیم زاده بود
вале баъдан бубинед ки чӣ гуна бо як маҳорати хоса аст бо номи марҳабо мавқеи якумро ишғол мекунад ва ҳамин тавр аспҳои дигар баъди ӯ мераванд. раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зулфиқор гулаҳмадзода барои ғолибон тӯҳфаҳоро пешниҳод мекунад. асп бо номи марҳабо гуфтем ки мавқеи аввалро ишғол мекунад ва асп бо номи зулайхо ки онро фирдавс саломов яке аз чобуксаворони моҳир дар фазои пойгаи тоҷикистон мавқеи дуюмро ишғол мекунад. дӯстони азиз, ва асп бо номи бурак аспи нарина мавқеи сеюмро ишғол мекунад. шукрулло усмонов чобуксавори моҳири тоҷикистон бо аспи марҳабо аспи туруқ аз зоти аспҳои англисӣ ки аспи ӯ 3 сола аст. умуман дар ин ҷо дар ин пойгаи сеюм ки буд зоти аспҳои англисӣ ва он аспҳое ки синни солашон 3 сола аст миёни худ рақобат карданд. хуб, рақобати навбатӣ боз ҳам миёни аспҳои синну солашон 3 сола вале байни аспҳои зотҳои тоҷикӣ баргузор карда мешавад. дар ин ҷо иштирокчиён хеле зиёд ҳастанд. тахаллуси аспҳои гомдор, вопасин, воллоҳ, вола, летная ноч, арсенал, тайланӣ, красавчик, зеби майдон ва миёни худ дар масофаи 1400 метр рақобат мекунанд. 9 асп миёни худ рақобат мекунанд. ҳамагӣ аспҳои зоти тоҷикӣ ҳастанд. дӯстони азиз, ва чобуксаворони моҳир ҳам болои аспҳои худ нишаста рақобати худро идома медиҳанд. дӯстони азиз, дар масофаи 1400 метр рақобат миёни зоти аспҳои тоҷикӣ ва он аспҳои тоҷикӣ ки 3 сола ҳастанд. ва бубинед ки рӯи сабза чӣ гуна ду дилдода нишаста мусобиқаи аспсавориро, аспдавониро тамошо мекунанд. хуб, рақобат шурӯъ мешавад. дӯстони азиз, зуд пешсафиро моли худ мекунад асп бо номи вопасин ки онро мануча шарофиддинов чобуксаворӣ мекунад. бубинед ки аз як канори майдон чӣ гуна зуд бо ӯ рақобат мекунад. асп бо номи воллоҳ аминҷон сатторов чобуксаворӣ дорад аспи воллоҳро ва аспи вопасин боз ҳам пешсафиро аз даст намедиҳад. дӯстони азиз, аспи ҷеран аст, 3 сола аст, зоти аспи тоҷикӣ аз хоҷагии мири ховалин мавқеи аввалро ишғол кардааст ва баъди ӯ бошад аспи воллоҳ пешсафи ин рақобат аст. масофа 1400 метр аст. 1400 метр масофаи навбатӣ ки аспҳои вопасин ва баъдан бубинед ки чӣ гуна яку якбора сурат касб мекунад. аспи летная ноч бо рақами 5 баробар мешавад бо аспи вопасин. дӯстони азиз, аспи летная ноч қариб ки аз ҳама охирин буд ва бубинед ки чӣ гуна сурат касб мекунад ва аспи вопасинро паси сар менамояд чобуксавор фирдавс саломов ва мавқеи аввалро ишғол мекунад.
راهی 4 واقعا همین گونه رقابت بود دوستان عزیز. اسبی لتنا نوچ رو ببینید که فیردوس سالاموف قریب که از 4 همتای خود در آخر بود، ولی نزدیک شدن با مرض زود همه اونها رو پسی سر کرد و موقع اول رو مال خود نمود. اسبی لتنا نوچ از اسبی ذاتی توجیکی است، اسبی ترک مدینه و صاحب اسب نصرالدین مرودبک، هنرمند شناخته جمهوری توجیکستان میباشند. یعنی که مرودبک نصرالدین یکی از آوازخوان‌های مشهور توجیکستان که در پرورش اسب‌ها هوس خیلی زیاد دارند و میانی چابکسواران بانگ و نام الوهیده کسب کردند. خوب، اسبی لتنا نوچ با چابکسواری فیردوس سالاموف موقع اول رو اشغال میکند و اسبی والله که بعد اسبی واپسین آمده ایستاده بود بالاخره موقع دوم رو اشغال کرد و اسبی کراسافچیک با تخلص کراسافچیک، اسبی نرینه، اسبی ترک، ذاتی اسبی توجیکی که صاحب اسب پرویز دولتوف میباشد، با چابکسواری دولتعلی شرپوف موقع سوم رو اشغال میکند. مهمانان خیلی زیاد هستند در منبر میدان نوروزگاه و معاون رئیس شهر دوشنبه رستم فقیرزاده با غالبان مسابقه جایزه و توفه های خاطرمان پیشنهاد میکند و باید ببینیم که در پایگاه، یعنی که در 4 پایگاهی که برگزار شد برای اولین بار است که فیردوس سالاموف، اون نفری که در مسابقه های گذاشته اسم او همیشه در صدر اول بود، این نوبت در راهرو، یعنی که در رقابت های نوبت 4 موقع اول رو با اسبی لتنا نوچ صاحب می شود. فیردوس سالاموف گفتیم که اسب مدینه است، از اسب های رنگ ترک داشته، ذاتی اسب توجیکی 3 ساله و صاحب اسب مرودبک نصرالدین می باشد. در مسافه نوبتی دوستان عزیز، اسب‌های قدیمترین که تاریخ بیش از 5000 ساله دارند، اسب‌هایی که در نگاشته‌های بزرگان ما خیلی توصیف زیاد یافته است، اسب‌های نوعی اخالتکینی که ریشه توجیکی دارند که قبلا در عصرهای گذشته، در عصرهای پیش در کتاب‌ها، در نگاشته‌های بزرگانمون این ذاتی اسب‌ها را اسب‌های سوختی میگفتند. اسب با نام گرکل، اسب با نام سلطان، اسب با نام سربند، اسب با نام سمند، اسب با نام سرمت رقابت ها را شروع میکنند و این ذاتی اسب‌های اخالتکینی است که در مسافه 1000 متر 1400 متر رقابت کرده می شود. خوب ببینید که چگونه در حال به پیش میگذرد. اسبی رقم 4 با نام سمند، با نام سمنقند البته که از اسب‌های سمند است، پیشصفی را مال خود کرده است. رحمت الله یوسفوف چابکسوار که اسب انوشیروان رستم را میتازد، با مسافه خیلی زیاد رقیبان خود را پشت سر میگذارد. اسب سمنقند و موقع اول را به یگان شک و تردید، اگر یگان معجزه رخ ندهد باید مال خود گرداند. اسب با نام سمنقند، اسب سمند، اسب انوشیروان رستم، اسب‌های ذاتی اخالتکینی، سن و سال آمیخته. این اسب اساساً سال 2018 تولید یافته است، 7 ساله است. و فکر اگر اسب سمنقند
аспи Саманд, аспи зоти аспи Ахалтекинӣ ки онро Раҳматулло Юсупов чобуксаворӣ мекард. аспои Сарбаланд ва аспи Геракл ки гуфтем зоти ҳамаи аспои Ахалтекинӣ буданд ва бинед ки чӣ гуна зебо ҳам ҳастанд, бо ҳамон миёни дароз ва гардани дароз ва ҳамон кушодии миёни гӯшҳо. ин аспҳо хеле در زیبه سیمه افتخاری قرار گرفت. اسب با لقب سمرقند با سواری یوسف رحمت الله، اسب انوشیروان رستم از شهر دوشنبه. ҳамаи аспҳо имрӯз ғолибиятро чӣ гунае ки мебинед ба даст оварданд ва Фирдавс Саломов мавқеи аввалро ишғол намуд бо аспи Сарбаланд. аспи нарина аст, аспи Саманд, зоти аспҳои Ахалтекинӣ ва чӣ гунае ки дар боло гуфтем соҳиби ин асп Анушервони Рустам мебошад. соли 2019 аспи 6 сола буд. синни сол дар ин ҷо нақш намебозид дар пойгаи панҷум ва ин ҷо фақат зоти аспҳои Ахалтекинӣ миёни худ мубориза мебурданд. хуб, аспи Геракл дӯстони азиз бо омадан дар 1 дақиқаву 39 сония мавқеи дуюмро ишғол мекунад ва аспи Самарқанд ва ин ҳам аспҳои Анушервони Рустам аст ки онро Раҳматулло Юсупов метохт мавқеи сеюмро ишғол мекунад ва минбари мухлисон дам ба дам оҳиста оҳиста боз ҳам пур мешавад, моломоли мухлисон аст ва бубинед ки ҳатто сайёҳон, меҳмонон ба ин навъи варзиши суннатии миллати тоҷик таваҷҷӯҳи хоса доранд. аслан ин мусобиқаи аспдавонӣ дар мамлакатҳои аврупо, махсусан дар Шотландия, дар Англия, дар Испания хеле маъмулу машҳур аст ва ҳамчунин дар Тоҷикистон низ зуд мусобиқаи аспдавонӣ баргузор карда мешавад. беҳтарин зотҳои асп дар ин мусобиқаҳо иштирок мекунанд ва аслан дар нигоштаҳо дар китобҳое ки бузургонамон нашр кардаанд, яъне ки дарҷ гардидааст, мусобиқаи аспдавонӣ бештар дар Наврӯз буд. хуб, дӯстони азиз, мусобиқаи навбатӣ пойгаи шашум байни аспҳои зоти англисие ки синнашон аз 4 сола боло аст. дар ин ҷо иштирокчиён хеле зиёд ҳастанд ва бубинед ки яку якбора чӣ гуна асп бо номи Рекорд мавқеи аввал, яъне ки сартозии ин рақобатро моли худ мекунад ва ана ҳамин аст зоти аспҳои англисӣ. дӯстони азиз, бубинед ки чӣ гуна чолок ҳастанд, чӣ гуна суръати баланд доранд. дӯстони азиз, асп бо номи Рекорд ҳоло ҳам пешсафии рақобатро моли худ кардааст ва асп бо номи Лалу, аспи дигар бо номи Бодом аст. дӯстони азиз, мавқеъҳои дуюму сеюмро баъди аспи Рекорд яъне ки дар роҳрави худ қарор доданд. хуб, рақобат фосилаи хеле зиёд миёни аспи Рекорд ва аспҳои дигар, аспи Турук, зоти аспи англисӣ соли 2015, яъне ки асп ҳамагӣ 10 сол дорад ва бубинед ки ба ин силу сол нигоҳ накарда ҳоло ҳам аспи Турук, асп бо номи Рекорд дар мусобиқаҳои аспдавонӣ сартозиро ихтиёр мекунад. Фирдавс Саломов чобуксавор ва соҳиби асп Самандар, яъне ки Билолҷони Самандар аст. дӯстони азиз, ягон шагу тардид бояд набошад ба ғолибияти аспи Рекорд, аспи Турук, аспи нарина, зоти аспи англисӣ ки онро Фирдавс Саломов, яке аз чобуксаворони машҳур, тохта истодааст. асп бо номи Рекорд, дӯстони азиз, ба мара наздик мешавад. Фирдавс Саломов ва билохира ғолиб ҳам мегардад. дӯстони азиз, расман аспи Рекорд мавқеи якум ки онро Фирдавс Саломов чобуксаворӣ мекард ва мавқеи дуюм бошад моли аспи Лал, аспи Ҷеран ки онро
меҳроб шамшаров чобуксаворӣ мекард. аспи мавқеи дуюм аспи анушервони рустам аст. дӯстони азиз, аспи 6 сола, зоти аспи англисӣ. ва мавқеи сеюм бошад аспи бодом, аспи хеле машҳур дар фазои чобуксавории тоҷик, аспи ҷеран ки 6 сола аст ва соҳиби асп яке аз аспарварони хеле номдор дар Тоҷикистон Маҳмадӣ Ҳакимов аз ноҳияи Фархор. Аслам Ҳамроқулов бо аспи бодом мавқеи сеюмро ишғол мекунанд. рақобатҳои хеле шадид баргузор шуд миёни аспҳои англисӣ ки аз синну солашон аз 4 сола боло буд. дӯстони азиз, мавқеи аввал бо номи аспи бо номи рекорд аз аспҳои Билолҷони Самандар ки онро Фирдавс Саломов чобуксаворӣ мекард. мавқеи дуюм бошад ба насиби аспи лал, аспи ҷиран аз зоти аспҳои англисӣ, аз аспҳои анушервони рустам ори худ кард. мавқеи сеюмро бошад бо масофаи яъне ки бо суръати 2.02 аспи бодом аз аспҳои нарина, аспи ҷиран аз зоти аспҳои англисӣ, аспи Маҳмадӣ Ҳакимов. Аслам Ҳамроқулов моли худ мекунад. дӯстони азиз, Назарзода Машокир Фозил муовини вазири кишоварзӣ ба ғолибон, ба Фирдавс Саломов, ба меҳроб Шамшеров ва ба Аслам Ҳамроқулов ҷоизаҳои чемпионӣ ва мукофотҳои пулиро ҳадя мекунанд. дӯстони азиз, муборак бошад ин барои Фирдавс Саломов. маротибаи дуюм аст ки ба рӯи курсии ифтихорӣ барои мавқеи аввал мебарояд ва бори дуюм аст ки унвони чемпиониро бо аспҳои гуногун ба даст меорад. ин навбат бо аспи рекорд ҷои якумро ишғол намуд. рақобатҳои навбатӣ, дӯстони азиз, миёни боз ҳам аспҳои синни солашон аз 4 сола боло, вале ин навбат зоти аспҳои тоҷикӣ мавриди санҷиш қарор дода мешавад. аспҳо бо тахаллусҳои баҳри кабуд, карандаш, барқ, гумбаз, буян, мага, валочин миёни худ рақобат мекунанд ва ин холнуми аксбардор мавқеи хеле зеборо барои бардоштани акс интихоб кардааст ва ана ин хонуми дигар ки фикр мекунам ҳамаи онҳо меҳмонон аз хориҷи кишвар буданд, мусобиқаи аспдавонии тоҷикиро мавриди мушоҳида қарор медиҳанд. хуб, дар масофаи 1800 метр, дӯстони азиз, чӣ гуна ки гуфтем, зоти аспҳои тоҷикӣ миёни худ рақобат мекунанд, аспҳое ки синну солашон аз 4 сола боло аст. аспҳои хеле зиёд ҳастанд, дӯстони азиз, ва бубинед ки чӣ гуна аспи гардун ва аспи вожгун мавқеъҳои аввал ва дуюмро моли худ карданд ва рақобатҳои худро идома медиҳанд. миёни худ рақобат мекунанд ва ба рақобати ин ду нафар ҳамчунин ҳамроҳ мешавад аспи Абшерон, аспи Туруқ аз зоти тоҷикӣ барои мавқеи аввал миёни худ мубориза мебаранд. аспҳои гардун, аспҳои вожгун, аспҳои варишин ва аспи Абшерон се мавқеи аввалро ихтиёр карданд ва рақобати худро идома медиҳанд ва аспи гардун ҳаминак аспи вожгунро пушти худ мегузорад ва ҳамчунин аспи варишинро бубинед ки ба рақобатҳо ҳамроҳ мешавад. аспи рақами 11 аспи гардун бо фосилаи хеле зиёд аз ҳамтоҳои худ пешсаф мегардад. аспи Туруқ онро Аминҷон Сатторов чобуксавор мекунад ва акнун лаҳзаи ҳассос, мавқеи аввал муайян мегардад. оё гардун метавонад ки то охирин нафас ҳамин рисолати пештозиро ҳифз намояд
бале аспи гардун наздик мешавад ба марраи асосӣ ва ҳаминак ғолибро пешвоз бигиред. дӯстони азиз, аспи гардун Аминҷон Сатторов, аспи туруқ, соли 2021 соли таваллуди ин аспи зоти тоҷикӣ ва боз ҳам асп аз хоҷагии Мири Ховалинг мавқеи аввалро ишғол мекунад ва Аминҷон Сатторов чобуксавор бо аспи гардун мавқеи аввалро моли худ мегардонанд. аспи варишин, аспи номи сирф ниёгонӣ дошта, аспи варишин, аспи нарина, ранги қизил ки таваллудаш соли 2020 буда, 5 сол дорад, аз зоти аспҳои тоҷикӣ ва он ҳам аз аспҳои хоҷагии Мири Ховалинг ки онро Бисмиллоҳ Шоев чобуксаворӣ мекард, мавқеи дуюмро моли худ мекунад. ва аз аввали рақобатҳо дӯстони азиз мушоҳида мекардем ки аспи абшерон ҳам ба рақобатҳои аспи варишин, воҷгун ва гардун ҳамроҳ мешуд ва билохира дар 2 дақиқаву 10 сония мавқеи сеюмро моли худ мекунад. аспи туруқ аст, аспи нарина аз соҳиби асп Абубакр Ҷаматов мебошад ки онро Абумутолиб Ҷаматов чобуксаворӣ мекард. мавқеи сеюмро ишғол мекунад аз ноҳияи рӯдакӣ ва мавқеи аввал бошад аз ноҳияи Ховалинг ва мавқеи аввал аз ноҳияи Ховалинг ва мавқеи дуюм ҳам аз ноҳияи Ховалинг, махсусан аз хоҷагии Мири Ховалинг мавқеъҳои якум дуюмро моли худ намуданд. акнун дӯстони азиз мутаваҷҷеҳ гардед Латипов Шӯҳрат Юлдошевич, ноиби президенти Федератсияи асппарварӣ ва варзиши ҷумҳурии Узбекистон ки меҳмони фахрии мусобиқаи пойгаи аспдавонӣ дар шаҳри Душанбе буданд, ба ғолибон ҷоизаҳои чемпионӣ, ҷоизаҳо ва ҳамчунин мукофотҳои пулиро ҳадя мекунад. 2 рӯз мешавад меҳмони фахрӣ дар шаҳри Душанбе Шӯҳрат Юлдошевич Латипов, ноиби президенти Федератсияи асппарварӣ ҷумҳурии Узбекистон дар шаҳри Душанбе қарор доштанд. аз зотҳои асп, аз маконҳои асппарварӣ ва аз мусобиқаҳои варзиши аспӣ, ман дар назар дорам мусобиқаи аспӣ ки бо асп, яъне ки бузкашӣ мегӯянд, иштирок доштанд, аз наздик шинос шуданд ва ҳаминак дар рақобатҳои масофаи 1800 метра ба ғолибон маҳз ҳамин нафар ҳадияҳои чемпиониро тақдим мекунанд. акнун дӯстони азиз, пойга миёни аспҳои зоти англисӣ ки синашон аз 4 сола боло аст шурӯъ мешавад. омодагии чобуксаворон ва аспҳои зоти англисӣ, масофаи навбат хеле дароз аст, масофаи 2400 метр ва инҷо пур аз зоти аспҳои англисӣ мавриди санҷиш қарор дода мешаванд. зоти аспҳои англисӣ рақобатҳоро шурӯъ мекунанд. аспҳое ки аз 4 сола боло ҳастанд дар масофаи 2400 метр. тахаллуси аспҳое ки ба рақобат ҳамроҳ мешаванд, дӯстони азиз, аспҳои Феррари, Дамбай, Метеор, Флюарид, Хатлон, Розмайланков ва Муборак. феълан аспҳои Метеор, аспҳои Флюарид ва аспҳои Розмайланков ва Хатлон пешсафиро дӯстони азиз моли худ намуданд. суръати хеле баландро касб мекунанд, махсусан аспҳои Дамбай ва аспи Флюарид. билохира аспи Флюарид оё гузариш карда метавонад? ҳоло масофа хеле дароз аст, дӯстони азиз. оё гузариш карда метавонад аз аспи Флюарид
ва бубинед ки пешсафиро боз ҳам дасти аспи дамбай нигоҳ медорад ва аспи флюарид бо чобуксавории манучар Шарофиддинов мавқеи дуюмро ишғол мекунад ва дар ниҳоят гузариш мекунад аспи флюарид. дӯстони азиз, рақобати хеле шадид миёни метеор ва флюарид ҳанӯз аз оғози рақобат идома дорад. як замон метеор ва боз ҳам аспи флюарид мавқеи аввалро миёни худ зуд иваз мекунанд. ҳоло маълум нест ки аспи метеор ва ё флюарид пешсаф аст. аспи метеор аспи анушервони рустам аст. дӯстони азиз, Фирдавс Саломов онро чобуксаворӣ мекунад ва аспи флюарид бошад аспи Нодир Умаров аст ки онро манучар Шарофиддинов саворӣ дорад. ҳар ду аз шаҳри Душанбе ҳастанд, зоти аспҳои англисӣ, ҳар ду қариб ки як сину сол доранд. Метеор 2014 ва флюарид соли 2015 тавлид ёфтанд. 9 сола ва 10 сола ҳастанд. акнун боз ба рақобатҳо ҳамроҳ мешавад Розмайланков ва бубинед ки чӣ гуна пешсафиро моли худ мекунад. куҷо шуд он флюарид ва метеор? пешсафиро акнун моли худ мекунад. дӯстони азиз, Розмайланков аспи турук, зоти аспи англисӣ, аз заводи аспарварии узбегими шаҳри Тошкенти Узбекистон ва меҳмони навбат ғолиб мегардад. меҳмон ғолиб мегардад ва Фирдавс Саломов аспи худро як нав таъна мекунад ки чаро пешсафиро аз даст дод ва Розмайланков аз ҷумҳурии Узбекистон дар рақобати байни аспи зоти англисии синашон аз 4 сола боло дар масофаи 2400 метр ғолиби ин рақобат мешавад. дӯстони азиз, Муҳиддин Суяров буд чобуксавор бо аспи тахаллусаш Розмайланков ғолиби рақобати масофаи 2400 метр. ҳалолаш бод, чунки аз аввал рақобат миёни фақат флюарид ва метеор буд. дӯстони азиз, аспҳои зоти англисӣ ки Фирдавс Саломов ва манучар Шарофиддинов миёни худ рақобат доштанд. агар хато накунам қариб 1500 метр маҳз ин ду асп буданд ки миёни худ рақобат мекарданд ва мавқеи аввалро зуд миёни худ тақсим мекарданд. вале билохира бубинед ки Суяров Муҳиддин бо аспи Розмайланков тавонист ки зуд мавқеи аввалро моли худ гардонад. муборакбод мегӯем ба Розмайланков ва чобуксавор Муҳиддин Суяров, меҳмонон аз Узбекистон, ки мавқеи аввалро моли худ намуд. ана ҳамин чеҳра Муҳиддин Суяров мавқеи аввалро моли худ мекунад ва унвони чемпиониро дар масофаи 2400 метр ҷоми наврӯзӣ, ҷоми чемпиониро дар ин масофа болои сар мебардорад. муборак бошад ба мухлисони чобуксаворон аз мамлакати Узбекистон. муборак бошад пирӯзӣ, пирӯз бошад наврӯзӣ. ҳаминтавр як сабқати дигар дар пеш дорем. як сабқати дигар боқӣ мондааст. дӯстони азиз, дар масофаи 1200 метр пурра миёни аспҳое ки зоти тоҷикӣ ҳастанд ва аспҳое ки аз муассисаи давлатии наврӯзгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мебошанд. хоб, аспҳои наврӯзгоҳ миёни худ рақобат мекунанд. зоти аспҳои тоҷикӣ дар масофаи 1200 метр ва пешсафиро аспи заврақ, аспи турук аз ипподроми наврӯзгоҳ ки онро Муҳаммад Исоев чобуксаворӣ дорад. пешсафиро моли худ мекунад ва баъди ӯ бошад аспи Арсенал, аспи Ҷеран дар мавқеи дуюм
ҳаракат дорад. аспи рақами 1 аспи заврак, аспи тоҷикӣ, аспи муҳаммад исоев чобуксавор ва аспи арсенал бошад. баъди ӯ бо чобуксавории муҳаммад саидов аспи ҷиран дар мавқеи дуюм ҳаракат карда истоданд. ва аспи спартак ҳам дар ин ҷо фаъол аст. дӯстони азиз, дар мавқеи сеюм ҳаракат дорад. аспи ки ҳамагӣ 3 сол дорад. бубинед ки аспе ки ҷавонтарин аст, вале дар мавқеи сеюм ҳаракат дорад. аспи мавқеъҳои якуму дуюм ҳамагӣ ҳар ду аспҳои ки яке 7 сол ва яке 8 сол умр дорад, дар мавқеъҳои аввалу дуюм ҳаракат доранд. вале аспе ки ҳамагӣ 3 сола аст, дар мавқеи сеюм аст. дӯстони азиз, ин рақобати миёни аспҳои наврӯзгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе буд ки зоти аспҳо пурра тоҷикӣ буданд ва мавқеи аввалро аспи заврак ишғол карду, мавқеи дуюмро аспи арсенал ва мавқеи сеюмро бошад аспи спартак дӯстони азиз ишғол намуданд. хуб, барои ҳар яке аз чобуксаворон дар охир дар пойгаи нӯҳум, дар пойгае ки миёни аспҳои муассисаи давлатии наврӯзгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе буд, тақдим намуданд ва ан ҳамин ғолибон аст ки барои мову шумо нишон дода мешаванд. хуб, дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, анъанаҳо, расму оинҳо ва мусобиқаҳое ки сирф арзиши миллӣ доранд, сирф тоҷикӣ ҳастанд, сирф таърихиву суннатӣ ҳастанд, дӯстони азиз, дар ҷашни наврӯз ҳатман барои мову шумо баргузор карда мешаванд. дӯстони азиз, ва барои мову шумо телевизиони варзиш ҳамаи ин мусобиқаҳоро пешкаш хоҳад кард. ана ҳамин дустурӯякон имрӯз ба тамошои рақобатҳои пойгаи аспдавонӣ омаданд ва мо кормандони телевизиони варзиш мусобиқаи аспдавонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба иди Наврӯзро барои шумо пешкаш намудем. Фирдавси хурсанд будам ки ин рақобатҳоро шаҳр додам барои шумо. ва дӯстони азиз, дар тамоми гӯшаву канори мамлакатамон иди Наврӯз аст. хурсандӣ кунед, хушҳолӣ кунед ва зиндаву саломату сарбаланд бошед. نوروزی را علم شهود درآمد آزاد است بس که با شکوه خواهد شد